Ассалому алайкум ҳама тамошобинода. И обращение тоқа дхтаро да дахл дора. Намехостам, ба худо намехостам бугум. Неки нав яка зан зад мега эми зан намиёвам, аруси тоза намиёвам, дхтари тоза намиёвам, чӣ балотон задай? Дхтари мактабхона мега мепирсид, мега нав мешава, мерам интерес мекунам, мега ки парендошт, уша интерес мекунӣ, мега калян ба калян мегарда, иша интерес мекунӣ, иш парендора. Заибат каден заибат, биҷиқи ҳаму петака биҷиқе бишинен. Ба мегем бачаҳако фанмон мекунан, хубтон мекунан, охи надидагиен ай мефоратон ки амхе кайф пайфа да ҳаёт бине нодидао била шукадӣ мебини ҳамачира. ӯ одаме ки мегирад калян ба калян мебарад, ӯ намегирад да ҳаёт. Оқи падар биҷиқ бишӣ, ба одамо зан биёванд.